Dairon Nexi. Soy borish چند akara? Soy borish 1996. Объем мотора چند ای؟ объем моторش 1.6. дӯстони азиз, агар шумо хоҳиши гузаштани сарҳадро доред, марҳамат, ширкати Акаи Темур дар хизмати шумо. Ҳар рӯз аз Москва ва Московский област бо мошинҳои замонавӣ бо комфорти баланд муҳоҷиронро бе ягон мушкилӣ ба сарҳад бурда меоранд. Нархашон бошад қатъи граница ҳамагӣ 5000 рублай. Рақамҳошон дар рӯи экран. Марҳамат, боз маълумоти бештара занг зада аз худашон бигиред. Сӯзишвориш, газу бензин. این موتورش قویدایی شدن نه کردم اونگی این سامانش الکتروپاکت документош чанд камодаги ака? Ин документош бучидаги ай номерои телефон 911 50 70. Honda Accord соли бароришаш 2005, объем моториш 2.4, сӯзишворӣ газу бензин. Боец из Украины, Подлесный, с рекордом 12 побед и 5 поражений. Ҳуҷҷатош чанд вақт дорам? Агар бихаранш маслиҳат мешам бо макинанаш. Касоне ки мошина мехара ҳуҷҷатош қариб барои тамошавиш қариб акор ҳуҷҷатош қариб тамом шудеса кадоме мехара бо соҳиби мошин ҳуҷҷатоша тайёр карда метия раҳному соҳиби ҳамо мошини соҳиби навош. майли гирон электропакет, коробка автомат, кондиционер ҳамаш 100%, пробегиш 325 000, 35816. кондиционер ҳама чиза дорад, телевизор. Нархаш чанда? 60000 мегем бо чапчап. номеро телефонтон охтина кард. 905 65 48. Opel Sotka. Соли бариш 1996 дака. 1996. Шуем балансион. Объем моториш 1.6. Коробкаш механик. این سوزشوارش چی اکا؟ گاز بنزین های؟ سوزشوارش بنزینی خولی. نرخش 20000 سومون با سودا میشوه. نمراتون اکم نمیره؟ نمرای تلفن 901 33 77 75. Mercedes Sechka
сол барори 6997. Объем моторш 1.8. Чисто объемная машина. 97 сол. Сузишвори. Газу, бензин. ҳуҷҷат чанд вақт дора? ҳуҷҷат надора. люк дора. задагӣ пусидагӣ надора. задагӣ пусидагӣ надора. коробка механика, электропакет, автопилот дора. пробегаш 345881. краскаи заводскоиша мабқапенака. краскаи заводской. кондиционер дора? Надора? Шефчанши 950,000 сомонӣ. номери телефонтон аптенака. 919 22 75 13. Opel Duty соли боришаш 1996. объем моторш 1.6 16 клапана. Пробегаш, коробкаш механик. ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дига гуфтен ака. 6 моҳи дига ҳуҷҷат дора. газ бензин аст. газ бензин. сӯзишвориш газ бензин. нақша чанда гуфтен ака? нақша 23. нақш 23000 бод савдо мешавад. Кая номерои дар кор мебинем? Я номерои дар кор мебинем. Номеро 904 07 06 81. Opel Sedan. Opel Sedan соли барори 695. 1.6 мотор. газу бензин. газу бензин. ҳуҷҷат чанд вақт дора? ҳуҷҷат ягон секунд надора. ҳуҷҷатош тамом шудагия. ва кам гохет райд дорам. ҳуҷҷат нами ҳол мерен ду соатас ҳуҷҷат ҳафт биозиган. касе бихарашо? касоне ки мошина мехарад, ҷошша мебарад, соҳиби мошин ҳуҷҷатоша тайёр мекунад, пираформ мекунад, меташ. кондиционер надоран ё? кондиционер надора, коробка механика. Пробегаш 283,000. Ҳа? 50 кондиционер надора. 90 чандан ё кондиционер дора? 97. 90 боло. нархаш чанда? 23000. нархаш 23000 сомон. номери телефонтон аптен. 900 69 69 96. дӯстони азиз, нақшаҳои дигари моро дастгирӣ кунед. дар канали ҳамватан тж хонаҳои фурӯшӣ мешавад. дароен обуна шавен ва дар канали мошин тж бошад. мошин бозор аз шаҳри душанбе ва аз шаҳри бохтар мешавад. дар канали паём тв мошин бозор аз ноҳияи восе деҳаи
ҳулбуг мебарояд. дар ин каналҳо обуна шавен. силкаҳошон дар описани видео аста, яъне дар таги видео ё ин ки ба ҳамин номҳо поиски ютуб. аз шумо як тугмаро пахш кардан ва ба мо нерӯи беандоза мебахшад барои наворҳои беҳтарин баҳри шумо сохтанро.